дуруд ва рӯз бахайр бинандаҳои азизи озодӣ. Соат ба вақти душанбе 11 ва чун ҳар вақта навиди бомдодиро тақдиматон мекунам. Умедворам хубед ва ҳафтаи нави кориро бо рӯҳи болида шурӯъ кардед. Сарвинози Рӯҳуллоҳ ҳастам ва то 10 дақиқаи дигар бо шумо хоҳам буд. Имрӯз 14 декабр аст ва имрӯз дар барнома Пайвандони ҳоҷӣ Ҷаббор гуфтанд, ки мақомот онҳоро бозпурсӣ кардаанд. Эъдоми хабарнигори мухолиф Рӯҳуллоҳ Замро дар Эрон ваҳшиёна хонданд. На дар қисми ҳарбӣ аст, на дар хона. Иброҳим аз артиш ба куҷо рафт? Пайвандони Ҷаббор Қурбонов маъруф бо ҳоҷӣ Ҷаббор аз чеҳраҳои шинохта дар миёни муҳоҷирони кории тоҷик дар Русия гуфтанд, ки маъмурони раёсати мубориза ба зидди терроризм ва экстремизми вазорати корҳои дохилӣ онҳоро мавриди пурсиш қарор доданд. Ба иддаои онҳо раёсати мазкур ба зидди ҳоҷӣ Ҷаббор бо гумони ҳамкорӣ бо терроризм тафтишотро оғоз кардааст. Талоши мо барои гирифтани тасдиқи хабар аз мақомот то ин дам бенатиҷа буд. Дар сурати ба даст омадани иттилои расмӣ дар ин замина онро ба матлаб илова хоҳем кард. Ҷаббор Қурбонов маъруф бо номи ҳоҷӣ Ҷаббор аз соли 1997 ба ин тараф дар Русия ба тиҷорат машғул будааст. Вай рӯзи 13 декабр оғози тафтишоти пешакӣ аз тарафи раёсати мубориза бо терроризм ва экстремизми вазорати корҳои дохилиро тасдиқ кард. Раёсати мубориза бо зидди терроризм ва экстремизми вазорат далели тафтишотро ошкор накардааст. Садаф Мотешаева ҳамсари ҳоҷӣ Ҷаббор ба Радиои Озодӣ гуфт, пурсиши онҳо рӯзи 10 декабр сурат гирифт. Номи ҳоҷӣ Ҷаббор чанд дафъа аз ҷумла дар робита ба ҳақситонӣ дар бозорҳои Москав дар сархати расонаҳои русӣ қарор гирифтааст. Айни замон хадамоти матбуоти президенти Тоҷикистон соли гузашта ӯро соҳибкори ватанӣ муаррифӣ кард, ки дар деҳаи олисомони ноҳияи Рӯдакӣ мактаб сохтааст. Сафири Эрон дар душанбе гуфт бо вазири энержӣ ва захираҳои оби Тоҷикистон далери ҷумъа мулоқот кардааст. Дар ҳоле ки ҷониби Тоҷикистон дар ин бора ҷузъиёт намедиҳад, Муҳаммадтақӣ Собирӣ рӯзи 12 декабр дар Твиттер навиштааст, ҳамкориҳо дар ҳавзаи обу энержӣ ва низ иҷозаи тасмимҳои Кумитаи пайгирии Комиссиони муштараки иқтисодии Эрону Тоҷикистон мавриди табодули назар ва гуфтугӯ қарор гирифт. Ҷузъиёти аз ин бештар дастрас нест. Тоҷикистону Эрон 5 сол аст муносибати хуб надоранд. Душанбе Теҳронро ба пуштибонӣ аз ҳизби феълан дар кишвар мамнӯи Наҳзати Исломӣ ва ҳамчунин қатли афроди саршинос дар солҳои 90 муттаҳам кард. Эрон дар навбати худ дар гум шудани миллиардҳо доллари тоҷири эронӣ бобаки занҷонӣ ангушти иттиҳомро ба сӯи Тоҷикистон дароз намуд. Ду тараф иттиҳоми якдигарро беасос хонданд. Робитаҳои ду кишвар таи камтар аз як соли ахир рӯ ба гармӣ овардааст ва ҳоло мақомоти ду кишвар ҳамкориро барои ҷуброни зиёни иқтисодии аҳди коронавирус ва баъди он бисёр муҳим мехонанд. Пажӯҳишгоҳи таҳқиқоти демократии идея воқеъ дар Стокҳолм дар гузориши нави худ, ки ҳафтаи гузашта нашр шуд, Тоҷикистонро ба гурӯҳи кишварҳое шомил намуд, ки дар давраи пандемия маҳдудиятҳову тадбирҳои муҷозоткунандаи нав ҷорӣ кард. Ин маҳдудиятҳо ба мушоҳидаи пажӯҳишгарони аврупоӣ дар ҷорӣ кардани муҷозот барои нашри иттилои дурӯғин, озори журналистон, маҳдудияти журналистон дар дастрасӣ ба иттилоъ ва бастани расонаҳо ифода мешавад. Муҳаққиқони аврупоӣ мегӯянд, ки соли 2020 нисфи демократияҳои ҷаҳон дар муроати меъёрҳои демократӣ ақибнишинӣ карданд ва маҳдудиятҳои афзоянда хоси 90% режимҳои худкома будааст. Алберто Фернандзе, раҳбари барномаи созмони International Idea, дар як мусоҳибаи видеоияш бо Радиои Озодӣ аз шаҳри Стокҳолм гуфт, пандемия таҳаввулоти сиёсиро дар саросари ҷаҳон сурат бахшидааст ва Тоҷикистон истисно нест. Фернандес дар робита бо Тоҷикистон ба се нукта ишора кард, ки ба гуфташ хоси даврони пандемия дар ин кишвар буд ва метавонад паёмадҳои дарозмуддат дошта бошад. чизе ки дар дигар кишварҳо ҳам вуҷуд дораду дар Тоҷикистон ҳам шоҳида шудем ин аст, ки дар ин кишвар маҳдудияти афзояндаи озодии баён ва ҳамгироии матбуот вуҷуд дорад. Тоҷикистон бо баҳонаи назорати пандемия маҳдудиятҳои озодии баёнро бештар кард ва фазои кори матбуотро ҳам дар заминаи гузоришҳо дар бораи пандемия маҳдуд кард. چیزی دویومه که ما مشاهده کردیم این خشونت بر پایه جنسیت است. Алберто Фернандес мегӯяд, дар давраи пандемия бисёр хонаводаҳо маҷбур шуданд дар хона зери як бом бимонанд ва мушкилоти иқтисодиву бекорӣ боиси афзоиши хушунати хонаводагӣ ва озори занон шуд. Ин нуктаро қаблан як созмони ҳомии ҳуқуқи занон дар Тоҷикистон ҳам таъкид кард. Бино ба иттилои созмони Гулрухсор дар вилояти Суғд,
дар замони пандемияи коронавирус муроҷиати занони озору азиятдида дар хона бештар шудааст. муҳаққиқони мавзӯи демократия дар кишварҳои ҷаҳон ва созмони International Idea мегӯянд, ки яке аз паёмадҳои сангине ки пандемия дар Тоҷикистон доштааст, марбут ба иқтисоди ин кишвар будааст. Алберто Фернандес гуфт: тоҷикистон мисли ҳар дигар кишвари ҷаҳон таъсири амиқи пандемия ба иқтисодашро эҳсос мекунад. ҳамин буҳрони иқтисодӣ дар солҳои наздик бахусус баъди интихоботи ахир таъинкунанда мешавад. дар Тоҷикистон мақомот ҳафтаҳои тӯлонӣ вуҷуди коронавирусро дар кишвар рад карда, моҳи март бо шукӯҳ ва бо ширкати мардуми зиёд ҷашни Наврӯзро таҷлил карданд. ниҳоят дар остонаи сафари мутахассисони тиб аз созмони ҷаҳонии беҳдошт 3 апрел аз нахустин ҳодисаҳои олудашавии сокинон ба коронавирус гузориши расмӣ нашр карданд. ин дар ҳоле буд, ки шабакаҳои иҷтимоӣ ва ҳам хабарнигорон аз ҷумла радиои озодӣ дар бораи ҳодисаҳои сангини олудашавии сокинон ба илтиҳоби шуши ғайримуқаррарӣ гузоришҳо нашр карда, аввалин ҳодисаи марги инсонҳо бар асари илтиҳоби шушро хабар доданд. мақомот ин ҳама гузоришҳоро рад мекарданд. ҳоло ҳам мақомоти вазорати беҳдошт дар Тоҷикистон омори гирифторшавиҳои нав ба коронавирусро рӯзона ҳудуди 40 нафар гузориш медиҳанд, вале бисёре аз дурустии ин оморро чандон боэътимод намедонанд. волидони як сарбози тоҷик мегӯянд, ки 7 моҳ инҷониб ӯро меҷӯянд, вале намеёбанд. масъулони қисми низомӣ иддао доранд, ки Иброҳим Абдузоиров силоҳашро гузоштаву рафтааст. додситони қазияро таҳқиқ мекунад. Иброҳим Абдузоиров сокини 20-солаи ноҳияи Абдурахмониҷомӣ моҳи апрели имсол довталабона ба артиш рафтааст. волидонаш гуфтанд, ӯ дар як қисми вобаста ба нерӯҳои марзбонӣ дар шаҳри Панҷакен хидмат мекард, аммо 7 моҳ боз бедарак аст. Саломат Абдуллоева, модари Иброҳим, рӯзи 13 декабр ба радиои озодӣ гуфт, ҷустуҷӯяшон то ҳол натиҷа надод ва ночор ба расонаҳо рӯй оварданд. як корманди қисми ҳарбӣ дар ноҳияи Панҷакент бе зикри номаш гуфт, ки то ҳол сарбозро ҷустуҷӯ доранд. ҳодисаи нопадидшавии сарбозон дар қисмҳои низомии Тоҷикистон дар гузаштаҳо ҳам рух додааст. як сокини ноҳияи Қободиён чанд сол пеш ба радиои озодӣ гуфта буд, ки 9 сол фарзанди сарбозашро ҷустуҷӯ кард, аммо ӯро наёфт. ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, баъзе аз ҷавонон дар Тоҷикистон хоҳиши хизмати сарбозиро надоранд ва бо роҳҳои гуногун аз артиш мегурезанд ва ё баъд аз артиш фирор мекунанд. яке аз сабабҳои асосии саркашии ҷавонон аз хизмати сарбозӣ ҳолатҳои латокуб ва марги ҷавонон дар қисмҳои низомӣ гуфта мешавад. дар душанбе давоми чанд рӯзи охир дар 12 ҳолат зиёда аз 350 000 дона маводи тарфгарӣ ё хлопушкаҳо аз муомила гирифта шуд. воридот ва фурӯши маводи тарфгарӣ, ки бештар ба хотири тафреҳ дар иди соли нав ба кор меравад, дар Тоҷикистон ҳанӯз аз оғози солҳои 2000 манъ карда шуд. ҳам барои фурӯш ва ҳам барои истифодаи чунин мавод муҷозот таъин шудааст. вале бо ин вуҷуд ҳар сол дар арафаи соли нав асосан аз Чин ба Тоҷикистон миллионҳо дона маводи тарфгарӣ ворид мешавад. бино ба иттилои раёсати вазорати корҳои дохили шаҳри Душанбе, дар пайи як амалиёт аз ду ҷавони 20-солаи сокини пойтахт 17 000 ва аз як ҷавони 18-сола 3,5 000 дона маводи тарфгарӣ пайдо ва мусодира шудааст. нисбати ҳамаи дастгиршудаҳо парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ба онҳо ҷарима ба андозаи аз 200 то 500 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 1 то 2 сол таҳдид мекунад. вазорати нақлиёти Ӯзбекистон хабар дод, ки ин кишвар моҳи декабр бо 3 қатора шаҳрвандонашро аз Русия бармегардонад. ҳаракати қатора рӯзҳои 14, 21 ва 28 декабри соли равон дар масири Москав-Тошканд дар назар аст. ҳамчунин гуфта шудааст, ки билети қатора танҳо барои як самт аз Москав ба Тошканд фурӯхта хоҳад шуд. барои ба муштариён осон шудан, фурӯши билетҳои электрониро низ роҳандозӣ карданд. бонки миллии Тоҷикистон аз бетағйир мондани қурби $1 дар баробари сомонӣ хабар дода гуфтааст, арзиши рубли русӣ нисбат ба рӯзҳои гузашта боло рафтааст.
бинандаҳои азиз, ин буд чанд хабару гузориш ки дар барномаи Навиди бомдодӣ тақдиматон кардем. Агар шумо ҳам хабар ё аксу видеое доред, ҳатман ба мо фиристед. Бо мо буданро фаромӯш накунед ва матлабҳои моро дар саҳфаҳои Радиои Озодӣ ва ҳамчунин шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. То суҳбати дигар, худо нигаҳдоратон.